имдод Таваллоев, сокини ноҳияи Рошқалъа, баъд аз 3 соли марги писараш дар қисми ҳарбӣ ҷуброни зарар мехоҳад. мурофиаи аввалини рӯёндани зарар 22 май дар додгоҳи ҳарбии Душанбе доир шуд. ба сабаби ҳамин чорум мо бо касалии сахт гирифтор шудем да. вазъи саломатӣ тамоман вайрон шуд. Як касали чигам безе багӯй мешавад гирифтор шудем. Оли ҳаҷми маблағ мо ҳамин ҳисоб кардагӣ 250 000 сомонӣ ташкил медиҳад. Таваллоев мегӯяд баъд аз марги фарзандаш бемор шудааст. харҷи рафту омад ба Душанбе барои иштирок дар мурофиаҳо хонаводаашро муфлис кардааст. ҷасади беҷони Шӯҳрат Таваллоев, писари ин мардро моҳи октябри соли 2016 баъди 6 моҳи хизмат ба волидонаш доданд. мақомот гуфтанд, Шӯҳрат бо истифода аз силоҳ худкушӣ кардааст. пайвандонаш то ҳол ба худкушии вай бовар надоранд. то ҳамин рӯзам моли ман дар ҳамин фикрам ки хеле бояд набошад. охир худат то фикр кунед ки одам чӣ хел худа тир мезанад бо як тира автомат дида ин тараф меояд он тараф калаи сара мебарад. одам чӣ хел худа ду тир мезанад. Таваллоев аз додгоҳ мехоҳад аз ҳисоби гвардияи миллӣ ки писараш онҷо хизмат мекард ва Мирзо Ҳабиб Мирзобоев, сарбозе ки барои ба худкушӣ расондани Шӯҳрат 6 сол равонаи зиндон шудааст, беш аз 250 000 сомонӣ зарари моддиву маънавӣ рӯёнда шавад. дар натиҷаи амал ва беамалии мақомотҳои давлатӣ агар зарар ба шахси алоҳида расида шуда бошад, яъне зарар бояд пурра барқарор карда шавад. дар давоми ин илова кардан мехоҳам ки агар маблағи дар ихтиёри ҳамон мақомот дошта шуда барои барқарор намудани зарари моддӣ ва маънавӣ кифоягӣ накунад, яъне унҷа сухан гуфта мешавад ки ба таври субсидиарӣ бояд бо кӯмаки яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз буҷаи давлат бояд барқарор карда шавад. дар аввалин мурофиаи додгоҳӣ намояндаи гвардияи миллӣ ҳам ширкат дошт, вале дар бораи розӣ будан ё набудан ба ҳаҷми талаби ҷуброн изҳори назар накард. наҷмуддин лоиқзода, додраси парванда, гуфт дар мурофиаҳои баъдӣ бо шунидани ҷонибҳо ва дастрас кардани далелҳои иловагӣ қарори худро дар ин бора хоҳад баровард. мурофиа то 10 июн мавқуф шуд. шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.